салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо дар бораи маросими зебои издивоҷи улҷон мебошад ва мо рафтем видеоро шурӯъ мекунем. дар ин видео маросими зебои издивоҷи улҷон ҳунарпешии филми хоҳарон ва бародаронро тамошо мекунем. ҷиҳон шимшек ки дар филми хоҳарон ва бародарон нақши улҷонро мебозид, бо номзадаш Синон ки ютубер аст издивоҷ кард. маросими арӯсии ҳунарпешии филми хоҳарон ва бародарон ки дубли форсии он дар шабакаҳои ҷем пахш мешавад, мухлисони хеле зиёдеро дар миёни мухотобони худ дорад. То имрӯз 3 фасл аз ин филм пахш шудааст ва фасли 4-уми он тирамоҳ пахш хоҳад шуд. ҷиҳон шимшек бо номзади худ 11 солбоз робита дорад. бисёр аз номҳои машҳур, алахусус бозигарони филми хоҳарон ва бародарон дар ин маросим ширкат доштанд. ва ҳоло чанд акс ва наворо дар рафти баргузории ҷашни арӯсӣ мегузорам тамошо кунед.